салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза 18 та тракторҳои фурӯшиянд ки нави кӯҳнарам ҳаст, аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистонанд. баҳри шумо ина тайёр кардем бародаро, пешкаш мекунем иншоаллоҳ. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед. барои пешравии канали мо як дуна лайка аз шумо ҳамиқа хоҳиш, илтимос фаромӯш накунед, як комментария ҳатман бимонед. касоне ки дар канали мо меҳмоне, илтимос подписатсия кунед ва дар бараш зангула мебуроед, ҳатман зангуларо гирён кунед. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. худо нигаҳбонтон бошад. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо бародарои азиз. якум трактори фурӯшии МТЗ 81, соли баромадаш 2012 солай бародаро. нархша 135 000 сомонӣ мега ки трактор навай, ягон камбудӣ мега надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. касоне ки харидори бародаро, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. дуюм трактори фурӯшӣ МТЗ 82 бародаро, соли баромадаш 1992 солай. нархша 93 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. мақсад харидори конкретни одам боша мега, бо савдо мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Ваҳдат. 93 000 сомонӣ. касоне ки харидори, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро соҳиби трактор дастрас кунед. сеюм трактори фурӯшӣ МТЗ 80 бародаро, состояниш хорошие мега, плукам дора, ҳама чӣ дора. нархша 80 000 сомонӣ мега, қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. касоне ки харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат, занг занед. ина мо трактора худтон бинед, созай, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. тракторча навай мега. чорум трактори фурӯшӣ Беларус 95 бародаро, соли баромадаш 2011 солай ки дар ҳолати хуб қарор дорад мега. турбош садай кор мекуна, ягон камбудӣ надорад. нархиш 175 000 сомонӣ, қарор дорад дар ноҳияи Восей. ягон камбудӣ мега надорад. занг занед, бо савдо мешавад. нархиш 175 000 сомонӣ. касоне ки харидори бародаро, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. инҷа барф боридагӣ будааст, ина трактор дар таи барф мондагӣ. касони харидори, марҳамат, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро. панҷум трактори фурӯшӣ бародаро, қарор дорад дар ноҳияи Ваҳдат. нархиш 93 000 сомонӣ, кор мекуна, ҳамаш 100%. МТЗ 82 бародаро. нархиш 95 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. касони харидори, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро пакришкаҳои трактора бинед, пачкаанд. ягон айб мега надорад трактор, ҳамаш 100%. занг занед, бо савдо мешавад. 93 000 сомонӣ, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. шашум трактори фурӯшӣ бародаро МТЗ 82 Беларус. состояниш нормальния мега, дискош ҳамаш навай, рангиш сирхай бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархша 135 000 сомонӣ мега, 135 000 сомонӣ, 4 салаҳай бародаро. бо 135 000 сомонӣ савдо мешавад. касоне ки харидори, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. трактор нави хубай мега. ҳафтум трактори фурӯшӣ бародаро МТЗ, трактори МТЗ. нархша 45 000 сомонӣ мега. соҳиби ҳамин трактор бародаро мега, трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. ина бародаро хай трактора худтон бинед, рангиш о қадар базебам неста ки неки балонову пакришкош наванд. мега кор мекуна, плукам дорад, чизил дорад, ягон камбудӣ надорад. хай касоне ки харидори, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, 45 000 сомонӣ, бо савдо мешавад бародарои азиз. ҳаштум трактори фурӯшӣ бародаро МТЗ 80 қарор дорад дар ноҳияи Вахш. ҳамин Вахши хидмонаи бародарон. нархиш 55 000 сомонӣ ай.
беҳад арзон. 3 салаҳаи бародаро, ина трактор нархаш 55,000 сомония бо савдо карда мешавад. касоне ки харидорем бародаро, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. трактора ай даст надиҳе. трактор хуба ягон камбудӣ надорад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдо кардан мешавад. рақамҳо ина дар рӯи экрани шумо бародаро. наҳам трактори фурӯшӣ бародаро, солаш хай навистагӣ нест бародаро. 4 салаҳаи састаяниш соза, ягон айбам надора мега. дар ҳолати хуб қарор дорад. ами соҳиби трактор мега қарор дорад дар ноҳияи Панҷакен. нархша 150,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. 150,000 дита навша мехарӣ. хай касоне харидоре, марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро. ина бародаро даҳам трактори фурӯшӣ МТЗ 80 4 салаҳаи рангаш сирхай бародаро. трактор навай, састаяниш хубай. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Қурғантепа, Бохтар, Қурғантепа. нархша 90,000 сомонӣ мега ки мега бо савдо карда мешавад. трактор ягон камбудӣ надорад бародаро. касоне ки харидоре, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо 4742 занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактори нави созай ай даст надиҳед. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 11 трактори фурӯшӣ бародаро, МТЗ 81, соли баромадаш 2001 солай. трактор ҳамаш садай мега, аз Россия овардагия, 4 балонаш навай. ина бародаро нархаш 135,000 сомония ки бо савдо карда мешавад. трактор савдо мешавад бо бародаро. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. тракторча мега хуба, ягон камбудӣ надора. ай Россия нав овардагия. ина бародаро марҳамат. 12 трактори фурӯшӣ бародаро, қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархша 36,000 сомонӣ мега бо савдо мешавад. трактор мега дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. фақат мехарӣ, медрои ҷифт мекунӣ заминора. ина бародаро трактора худтон бинед, 4 салаҳай. нархаш 36,000 сомонӣ аст. арзон будааст, бо савдо мешавад. марҳамат занг занед, бо савдо мешидаст. рақамҳо ина дар рӯи экрани шумо бародаро. 4644. 13 трактори фурӯшӣ бародаро, МТЗ 82 бо плюс плугш қатъие бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён. нархша 88,880 сомон мега ки бо савдо карда мешавад. ина дига чизош бародаро нашуд, мотор, ҳама чиз дар ин рӯи экран навистагия бародаро. худтон бинед, бихонед. касоне ки харидор ки бошед, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо. састаяниш хубай мега, ягон камбудӣ надорад. 4 салаҳай. ина дами боло экран ҳамаш навистагия бародаро. ина плокаш. рақамҳо дар рӯи экрани шумо 7173 занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед бародарои азиз. 14 трактори фурӯшӣ бародаро, МТЗ 80. нархша 40,000 сомонӣ мега ки соҳиби ҳамин трактор бародаро худаш мега трактор дар ҳолати хуб қарор дорад мега. ягон камбудӣ надорад. нархша 40,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ина соҳибаш бародаро. касоне ки харидоре, марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо 7591 занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. трактор 4 салаҳай, созай мега, ягон камбудӣ надора. мегирӣ, фақат замин ҷифт мекунӣ. ина бародаро як чизига нав. покришкаи МТЗ 82 фурӯшӣ 1800 сомонӣ шу мега ки пачкаҳан. ина худтон бинешу. қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов. 1800 сомон як донашай ба фикрам. хай занг занед, бо бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин чиз дастрас кунед. марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо. покришкои созан мега, ягон дефект пифект надора. иншоалло. марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдоран мешидаст. 15 трактори фурӯшӣ бародаро, МТЗ ай. қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархша 42,000 сомонӣ мега. соҳиби ҳамин трактор навистааст ки трактор дар ҳолати хуб мебошад. илтимос беҳуда
занг назанед. мақсад беҳуда мега занг назанед, кор дорум. Тракториш 4 салаҳай бародаро 42000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. Касоне ки харидори ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо конкретни харидор бошед, занг занед бародаро. 16-ам трактори фурӯши МТЗ 80 бародаро ки 4 балонаш 90% бародаро, моториш 100, коробка 100, ягон камбудӣ надорад. Қарор дорад дар ноҳияи Спитамен. Нархша 65000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. 3 салаҳай бародаро. Ина трактора худтон бинед. Нархи 65000 сомонӣ бо савдо мешавад. Рақамҳо ина дар рӯи экрани шумо бародаро, занг занед, бо савдоран мешидаст. 17-ам трактори фурӯшӣ бародаро МТЗ 952 ки соли баромадаш 2013 солай. Қарор дорад дар ноҳияи Мачт. Нархша 145000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. Касоне ки мега харидори конкретни бошед, занг занед. Аз соати 7 саъат то 18 бегаҳа телефонаш кор мекунад. 4 балон нав, ҳама састаниш созай, 145000 бо савдо мешавад. Ина бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. ина бародаро, охирон трактори фурӯшӣ 18-амаш ки қарор дорад дар ноҳияи Шаҳристон. Нархша 65000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. Состояниш хубай мега 4 салаҳай трактор ай 65000 савдо мешавад. Касоне ки харидори бародаро, марҳамат, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед, бо савдо мешавад. Бародаро, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Худованд нигаҳбонтон бошад. Видеоро то охир тамошо кунед. Ҳазор раҳмат барои шумо.